Падар, эй умеди хонадон, эй қуввати дили мо, эй касе ки тамоми ҳастии мо будӣ. Афсӯс, ки имрӯз дар хонаҳот моро мондева худат ба хонаи охират рафтӣ. Сад афсӯс барои ту, ай баха, брат. Хона холӣ метова дигар дар пеши чашмам. Падар, холӣ ай ҷои ту, хона ранги яввала намекаша синни худаш. Падар, холӣ ай ҷои ту, падар, холӣ ай ҷои ту. Дар хонаи ҳамчу қасрат ови тоҳра тайёр кардам барои намози асрат бо одати доимам, лекин ту нести имрӯз. Имрӯз хона дамаем, модари танҳои пирсӯз, решаи шаш ниҳол. Ту баи шаш фарзандта чизи додата бигӣ, мошин, хонаву дарта неки бар бигарда қалам барои охирон бор васият мумкина. Ту хайр хуш бикӣ қатимон би падар да ёд чӣ дорум? Охирон рӯзи тура рӯзи душанбе саҳар бедор кардим, бачам кор бира. Ба ҷои кор бади чақа занги телефон: алло, мазаи отато неста, бие қараболо. Ҷон доди рӯи дастҳои фарзанди падари худат, неки лаҳзаи охирда надидат фарзанди худат. Дао хона модармай, дао хона хоҳармай, дао хона ғайри ма бо чорта бародармай. Агар танҳо мебудиму бе ту мемондум, бад ма хона қаср мегашт, уҷа намемондум қадамма. Барои ки насиҳатот меояд пеши рӯи ма, пеши рӯ мия хизматҳои када да туи ма. Туем кади ҳавасша хурд я барбар пацан, ки ма кам набошам, падар, байни дӯсту душман. Чизе ки дар кор буд барои ҳаёт ма, ту кадима. Ту ба ҷо овардӣ ҳамаи қарзҳои падарита. Модар ашк мереза шабҳо паноҳӣ, рози дил мега ба ашк сини сурати ту ба ҷоӣ. Биё, ақаллан дар ховуш лаҳзаи ӯра шод ки. Модар ғуломи даргашт, биё, ӯра озод ки. Ту интихоби хуб доштӣ дари ҳаёт, падар. Ғайри чор бародарат ёфтӣ ба хита додар, гирифтиш ба додарӣ, ба дӯстӣ, ба рафиқӣ. Вақт нишон дод, хизмат кард чун додари ҳақиқӣ. Аммо шушт ҷисми беҷонта, аммо монда ки лаҳада ӯ додар ба дӯсти беҳтарин буд. Падар, аллоҳ ки ҳақта. Падар, падар, корое ки кардӣ нисбати фарзандот, бугӯ, бугӯ, чӣ хел баргардонем ша ба ҷуз як кафи дуо? Ман мехостум асои дасти ту бошам да пирӣ, мехостум масҷид барам та намози ҷумъахонӣ, мехостум Каъба барам та ҳаҷ кунӣ ба модарам. Айби ман набудай, айби тақдири номарду бадаре, ки барои ман тамоми дунёма сохт. Ай тақдир асои дасти ӯ будан ман нахост. Мехостум барот ҳама кора када, шоҳид Худо, леки афсӯс, наметонам ба ҷуз як кафи дуо.